Бародаро, такай покистони 10 000 сомонӣ нархаш. Такай покистони 10 000 сомонӣ. Бозор ягон чӣ кард? 7000, 8000 бозор кайс аст, бародаро, дақиқа додагиш нест. И чандай? Қушқора ё? Қушқора 3000 сомонӣ мега. Ёши яка? Ёша 1000 сомонӣ. Нархи наво. Бизи покистони. 10 000 сомонӣ. И дугони ака? Чандай? 1800. Ина, бизи дугони 1800 сомонӣ. Бозор ягон чӣ кард? 1450, 1400. 1400, 1450 бозор кайс ҳасташ. Ду бача. Додагиш нест. Дута бозича. Қушқораиш мода 1300 сомонӣ нархаш. 1300 сомонӣ. Бозор ягон чӣ карака? Ҳардиша? Ҳардиша то 2000 сомона кард, додагиш нест. 1000 сомонӣ. Акай, чандай? Як ҳафт? 1700 сомонаш мега. Мода гӯсбанд 1700 сомон. И чандай, ака? 1100. Қушқора ё? 1100 сомонаш мега қушқора. Иш чи, ака? Оша 550. Биза 550 сомон мега, қушқора 1100 сомон. Ин барачо, ё чандиян, ака? Чандиян? Тағои, чандиян? Ина барачора 900 сомонӣ мега. Нара модан, ака? Ҳамаш мода. Ҳамаш модан? Ҳамаш мода, 900 сомонӣ шу мега. Акай, майдо чандиян? Инеми. Чанд сом? Бача, майда. 500 сомон. Иш, ака? Шашиним. 650 сомон. Гап зан. Чанд мети? Э, гуфта, нархи наворо бифаҳмем, ака. Ина, бародаро, нархи наво 900 сом, 500 сом, 600 сом, ҳар намуда. Ина, и калоно чандиян, ака? 800 сомониш мега. Оҳо. Ина, бародаро, қушқорои калон калон, ҳамаш я нарха ё? 3000 сомонишу мега. 3000-е. Бозор ягон шукарака? 2700, 2800 бозор кайс аст, шу бародаро, дақиқа додагиш нест. Димбош калон калон 3000 сомон. Рафта истифона. Ака, ё чандиян? Нар дора? Нар дора, нар, нар. Неш нар, ардаш. 800 сомонӣ шунида. 700-и шуканд, додагиш нест. Ҳамин 700 миллион кор мегардад. Нест магар. Ака, ё чандиян? 800. 800 донаш? Ёша, ёша 800 сомонӣ мега. Нархи нав. Ирак 1100 сом мега. Калона 1100 сом, ёша сади. Qishda shular. Ёша 900 сомонӣ мега, калонша 1100 сом. Shu pulning o'ziga indamay ketkichi. И қушқора, ака? Qushqora. Iyam qushqora, и moda. Иш мода будааст, и дутааш қушқор. Инам ё қушқоран 1200 сомонӣ шунида нархоша. Нархоша 1200. Бозор ягон шукар, ака? Бозорам ҳарчи кадест, 1050, 1000 сомон. 1000 сом, 1050 сом бозор кайс аст, дақиқа додагиш нест. Қушқорои фарби фарбаи соз 1300 шунида. Ютуб да. Амирам бигир, амирам бигир, оташ бинам. Диёр биёя. Як бори, ха, як бори бугар. Ай тамом диёрам ёй. Раҳмат калон ака. Акаҷон чандиян ё салом алейкум. 1300. 1300 сомонӣ шумега ёшани. Бозор чанд дишкар ака? Фарқ 1100 1150. Не не не. 1100 1150 бозор кайс аст шуд ай хазодагиш нест. Қушқорон ҳамаша? Ҳамаш қушқор бошад. Раҳмат калон ака. Акаҷон салом алейкум. Ё чандиян? 1400 сомон. Қушқорон ё 1400 сомонӣ шунида қушқор. Не не. 1400 сомонӣ шунида. И бозор чанд дишкор ака? Бозор 12 кеса. Бозорда 1200 сомонӣ шуда айсан. Айха додагӣ шунест. Нархи хок сар шуд. Фокси 2021 сар шуд. Салом алейкум. Чандиян ака? 1100 мака 1200 ҳар хел. 1100 1100 1200 ҳар хел нарх. Ё қишқоран ҳамашо? Я мода дора, салиш қишқоран. Ака ё чандиян? 6 600 сом иши? 8 иша 800. Иш ҳамун чандай? Иш 9. Иша 900. Нарх наво. 6 миллион ака. Набарор. Ё ҳамаш қушқорон ака? Чандиян? Чандиян? 1,5 1300, 1,5 ҳар хел нарх. 1200? Ёша 1200 мега бо савдо мешаванд. Фарби фарби. Тағой ё чандиян? 1,5. Ёша 1300 сомонӣ мегаи, калоноша 1500. 1500 ва 1300. Ина сом ҳисоб кайсан харидания. Лой фасон фасонам мега ина. Ака малаш қошқар дорад. Қушқоран ҳамаш. Тағои бузой калону бузой майдо чандиян? Агар молким бошад, таким дута дорам. Биз яски дагунид мена 3400. 3400? Дагуни қатишай бо 3100 сомон шуд. Я бизу ду бача дора 3100 сомон. Ина якташ, ина якташ. Ина бачаҳо. Инаи бачаҳошан. И майд иёш чи? 1100. Уш 1100 сом қати бачаша. Таҷик хариду фурӯш. Таҷик хариду фурӯш. Ака ё чандиян? Салом алейкум. Сӯзи тенҷи ҳамҷод ҳастӣ? Ҳамҷодаям. Намегирӣ охе ака чи ҳамин мегӯй? Вақте ки видео кунӣ, ай мара видео мекунӣ. Вақте чи? Охе аммо маъқул набошад, аммо одаме ки ман мехармаш, хаи Ина иша 800 чанд гуфтӣ? 800 чанд гуфтӣ ака? 800 мега. Иша чи? 1100. Иша 1100 сом. Иш чи ака? Иш 700 сом. Иша 700 сом. Хоб, акай бузой очабача чандиян? 1100 мегӯм бо савдо мешавад. Бузой очабачара 1100 сомонӣ шумега бо савдо мешавад. Бачош 1100 сомонӣ. Бозор агар чӣ шукар? Бозор 800. Бозорда 800 сомонӣ. Ё чанди шуда? Не, гуфтан нархи наворо бифаҳмем. Ё чанди накаҷо? Евро қушқора не? Қушқоро 1100 сомонӣ шумега. Қушқоро 1100 сомонӣ. Тағои ё чанди бошанд? Соҳибш неста ки? Ё соҳибш набуд бародаро. Евро 1100 сомонӣ шумега. Қушқора. Ира чанд гуфти, ака? 500 сум мегум, 450, 400 кесе. 500 сумушка, бозорда 400 сомонушка. Така, така. Иши, ака? 500? 500 сомонушка. Иши, ака? 700? 700 сум, яъни нархи.